Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастен бародаро? Соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама кас ҳасияту саломат ҳастен. Дар ин аввор якчанд мошинҳои беҳтарин аз он мошинбозори Душанбе аст ва як мошини фурӯшӣ дорем. Срош нав фурӯшӣ аст. Opel Sedan, солош 96 аст. Вай бародар гуфтааст ки пробегиш 122000 ай, газа, бензин, чихолон нав, телевизор дорад, задни камера, 4 баллон нав, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига ҳастай. Мошин тоза, нархиш 45000 сомонӣ ай ва қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. Нархиш 45000 сомон ай бародаро. Мошин срош нафурӯшӣ ай. Касои харидори аниқ ҳастанд. Номрои бародарам мемонем 988 07 42 47. Метавонед ҳамсӯҳбат шавед. Ай номи канали Автолайф занг бизанед, бо барои шуморо арзонанӣ мекунанд. Марва BMW F10 бародаро, солош 2015 ай. Объеми моторош 2 дизел. Мошин вагоне. Салон шайк мегирем, салон шайк тамошо кунем. Хуб, старт-стоп, бод компьютер, климат контрол, автомат коробкаш. Хуб, режим комфорт дорад, спорт. Айёи экономична, расходкам дорад. Монитори калон, автопилот, илюкам дорад. Нархира $27000 мегӯям. Навбайд агар хафон тавсос кунем. номеро шамимон занг бизанем, бо барои шуморо бештар маълумот медиҳам. 227 050 080. Марамад Мерседес E-класс, солош 2008, 211 кузуфу ай, 4матик, объеми 3,5 қатъияси. Чахахтон дидестем. Дарош маҳкам. Че фирад дарош ҳави ку? Не, маҳкам да. Не, наруши. Пробег 172000, коробка автомат. Мултирул, автопилот, обогрев дорад, люкам дорад. Ковира нақша. Ай тараф аст, чун пасуди ки борон мегирад. Ира чанд сум гуфтӣ бобоҷӣ? 120. Номеро телефон? 93 331 25 25. Марама дардар Lexus 470, солош 2007, объеми 4,7, бензин. Марама салон шайк мегирем, салон шайк тамошо кунем. Хуб, обогрев, лифт, автопилот, старт-стоп. Старт-стоп чун дар инҷа. Коробка автомат, люкам дорад. Мошин вагон аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срош фурӯшӣ харидори аниқ бошем бародаро, занг бизанед. Ай номи канали Автолайф барои шуморо бо арзонам мекунам. Нарамад нагар хафмақ бинем. чанд сум гуфтӣ яка нақша? 230 тане. 240. Хуб, номерош? номеро ҳамин 900 ҳамонему? 900 11 47 77.
занг мезанем бародаро барои шуморо арзонанӣ мекунад. Маромад бародар Toyota Verso соли 2010 объёми дизел хати. Свеча хайхтун дестем мошин вагон. Бародарое ки Verso дар кура маромадам барои шумо. Маромад салон шайк тамошо кунем. Коробкаш механика. Кондиционер кор мекунад. CD AUX велюк барои электро. Объем мотораш дизел 6 литр расход дорад. нақша 100,000 сомон мегӯяд. номерош ҳам мемонам, занг бизанем, бо барои шуморо бештар маълум кунад. 98 78 78 07. айноми канали Автолайф суҳбат кунем, барои шумо бо арзонан мекунам. Toyota Camry бародаро, Camry 2 соли 2011. Реска объёми 2.5 қатъяй. Цвет сиёҳ. Маромад тамошо мекунем, касои дар махлум мешавад. То номра кара мемонем. Глуштела. Рани камера. Салон сиёҳ, даро электро. Уза гапеш мегирем, бояд гапешам тамошо кунем. Коробкаш автомат. Обогрев. Монитори калон дорад. инҷа танировкаша мега у афта кардем. 1 сол танировкаш аст. объём 2.5 бензин аст. номерои бародар 889 000 ира нақша чанд аст якта? 145,000 бо савдо мешавад. 145,000 хайдор бошед, занг бизанем, бо якта барои шуморо бештар маълумот. маромад бародаро BMW F10 соли 2012. объёми мотораш 3 дизел аст. мошин вагони бародаро қайасуси кликлоша дер кардам дарош маҳкам аст. свеча хайхтун дестем бародаро я нақша 330,000 сомонаш мегӯяд. номерои бародар ҳамин хайдор бошед, занг бизанем, бо барои шуморо арзонан мекунам. ҳам номерои табиатам 285 71 20 00. маромад бародаро опелои астраҷи караван солошон 2006 мотору 1.6 простоян вагони. маромад дар корики чихелай сам коробкаш механик, кондиционер 2 электро, кондиционер печка ҳамаш қоидави кор мекунад. свето блур. лава 75,000 чӣ и камера сиёмкаш мекунад.
75,000 میگه بو ساودو میشه مرامت یک تایدیگش و 20 سالش 2006 شام هم برادر 75,000 میگه شام تو ازش بلورم دوست دیگه یک تا بیرون در بحران های دیگه مشیور هست من مشیور تایی نویس هم بگیره کم فرقت تاریکتر میانم چکنم میکنم تو نومرش 958 75 57 یعنی هردی هم برادر 75,000 سومونی 75,000 بنزین هم